Блядь, не ори нам. Помогите! Пожалуйста! Блядь, не ори нам. Помогите! Пожалуйста! ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва касое ки дар ғарибӣ ҳастед, дар Россия ҳастед, айнан ҷавонҳо, мардҳо, аз шумо хоҳиш ки навора то охир бо диққат тамошо кунед. агар бихоҳед ки ҳамин навор ба манфиати ҷавонҳое ки ба ҳамин хел корҳо даст назананд бираса, дар зери видео якта лайк монед, шутоби ҳамоам тамошо кунанд. бахшиш ки наворҳоро мо наметавонем пурра дар YouTube бигзорем. барои пурра дидани ҳамаи наворҳое ки дар YouTube гузошта намешавад, дар Telegram тамошо кунед. дар комментария мо силкаша закрепит кардаги ҳастем. комментария дохил бишед, дар онҷа силкаи Telegram канали мо ҳастанд. дуромада ҳамаи видеоро тамошо кунед. садое ки шумо шунидед, садои як ҷавони тоҷик буд. бо як духтар суҳбат мекунанд, чӣ қадар вақт бо ӯ ошно мешаванд, ҳамсуҳбат мешаванд ва як рӯз духтар ӯро даъват мекунад. мерава ки дар асл ӯ духтар набуда, як гурӯҳ қаллобон. ин бори аввал нест. эй ҷавонҳое ки шумо ҷавон ҳастед, хуни шумо дар ҷӯш аст. мерен ба ҳамин хел одамо бовар мекунед, оқибат чӣ мешава? шумо мерен дастгиртон мекуна, латқубтон мекуна, издиватсия мекуна, видео мекуна, дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашр мекуна. шумо аёд бировардед ки падару модарҳои шумо аз шумо чӣ умеду чӣ орзуҳо дорад. фикр мекунед ки бачааш кор кардестед, ҳо кор кардестед, оштон шавад. аз саҳар то бегаҳа кор мекунед, меҳнат мекунед, аммо ӯ пуле ки шумо меёед ба дасти ӯ ба осонӣ натед. ва ба ҳамин хел одамо бовар накунед. ҳозир ӯ қаллобо роҳ ёфтанд ки чӣ хел ҳамин мигрантҳо, яъне ки муҳоҷиро пул кор ба даст биёранд. медонанд ки муҳоҷиро содда ҳай як духтари рост привет менависад, дига ҳазур ответ менависанд. ана баъд шуморо даъват мекуна, бо шумо суҳбатҳои хуб гап мезана, оқибат шуморо дастгир мекуна, баъдан мегӯянд ки кӯмакам кунед, эй фалону бемадон. дига фоида надорад. ай ҳамисо бародарони азиз, эй касое ки дар ғарибӣ ҳастед, агар ягон бор ҳамин хел ҳолатҳоро дида бошед, ё ки ягон духтари рӯз шуморо даъват кард, илтимос аз шумо наред. наред ки ҳолтон бад мешавад. шуморо латфу мекунад, футболтон мекунад. мақсади гузоштани ин наворҳои мо барои эҳтиёт шудани шумо ҳастед. эҳтиёт бошед, ба дасти ҳамин хел одамо на афтена, ҳамин хел шатава, ҳамин хел дар азоб намонед. раҳмат барои касое ки моро дарк мекунанд. ба худо мо барои фоидаи шумо мегӯем. ман ҳамин ҳолатҳоро ба чашми худам дидам. як шахсиятеро чунон латқуб кардан, ба хотири чӣ? ба хотири кайф сафо. яъне ки фикр мекунад ки духтарайне ки меравад, дар асл бачаҳо ҳастанд. худтон дидед дар дасти ҳамон одам чӣ чизо дод, яъне ки чӣ издиватсияҳое кард. номи миллат монад, номи давлат монад, пас мезанед, халос. эҳтиёт бошед.